салому алайкум дӯстон. Аз барномаи Pinduoduo ки аз хитой маҳсулот заказ мекунем, барои шумо нархи хитоя ба тоҷикӣ фаҳмонданашро нишон медиҳам. Мисол, чанд юан чанд пули тоҷикӣ мешавад, ё мисол ҳамон маҳсулоте ки дар хитои ҳастай чанд пула мешавад ва дар Тоҷикистон ҳозир ҳамонро чанд фурӯхта истодаам. барои ин подписатсияро фаромӯш накунед. Подписатсия карда лайк монед ки ба дигарон ҳам равад. видеоро то охир тамошо кунед, ба шумо кӯмак мерасонад. мисол барои шумо ҳозир як маҳсулот интихоб карда нишон медиҳем. тамошо кунед. агар шумо ҳам мехоҳед, метавонед дар телеграми ман нависед. отдельно дар личка ҳар якта шуморо метавонам нишон диҳам. ҳатто гарантия дода метавонам ки дар 2-3 рӯз шумо закази худтонро мекунед. дидед аллакай 38-80 юан шид. аз инҷо мебарем дар программе алиф медарем, алиф кашилок медарем, дар алиф кашилок кода мезанем, поён меравем. курс валют ҳаста, диден параш конвертер ҳамида медарем конвертер. 38-80 юан буд. дохил мекунем. китайский юан выбор мекунем. менависем 38-80. сомон 70 дирам буда ҳамин чиз дар хитой. мо ҳамира ҳозир дар Тоҷикистон мебинем чанд пул аст. нархи Тоҷикистон ба хитой бояд фарқият кунад. дидед дар Тоҷикистон чанд пул аст? 230 сомон плюс 15 сомон доставка, 245 сомон. бозину минус мекунем. 245 сомон минус 58 сомон, 138 сомон разница ҳаст. подписатсияро фаромӯш накунед.